рӯзи нав, лаҳзаи дидор ва соати фараҳу шодӣ муборак тамошобинони азизи Сомонаи оила. барномаи мо қадам ба қадам ном дошта аз рӯзгори беҳтарин ҳунармандони кишвар, ҷаззобтарин ситораҳои эстрада ва сербинандатарин блогерони кишвар қисса мекунад. ин навбат дар барномаи қадам ба қадам нахустин чеҳраи ошно, оне ки ҳамагон дӯсташ медоред, сурудҳои ҷаззобу ошиқонаву орифона месарояд, Зафар Абдуалимов мебошад. агар мехоҳед аз тамоми сиру асрори зиндагии Зафар Абдуалимов бохабар шавед, пас мутаваҷҷиҳи барномаи қадам ба қадам бошед. аз рӯзе ки сарояндаи мумтоз Зафар Абдуалимов меҳмони нахустини барномаи қадам ба қадам интихоб шуд, ташвишу изтироби мо кормандони Сомонаи оила шурӯъ гашт. чанд маротиба пай дар пай ба ӯ занг зада бошем ҳам телефонашро намебардошт. маҷбур шудем ки роҳи коргоҳашро пеш бигирем ва ҳар чӣ зудтар барномаро таҳия карда ба редаксия супорем. аммо хабар ёфтем ки Зафар Абдуалимов бо ҷидду ҷаҳди зиёд ба консерти калоне ки бояд дар боғи 80-солагии Москва доир гардад, омодагӣ дида истодааст. вақте ба майдони мазкур расидем, ба мо гуфтанд ки гурӯҳи овозадори Хор Турецкова аз Москав меҳмони тоҷикистониён мешаванд ва консерти эшон бояд дар ин майдон барпо гардад. аз дур чашмамон ба Зафар афтод ки ба масъулини барнома тарзи ҷобаҷо кардани техника ва дигар лавозимотҳоро мефаҳмонд. журналист будани худро ошкор накарда мо қадам ба қадам ӯро таъқиб намудем. аз такудави ин ҳунарманди машҳур маълум буд ки айни ҳол суҳбату ростан бо Зафар ба мо муяссар намегардад, зеро сараш он қадар дар ташвиш буд ки ногуфтанӣ. имрӯз ҳам паси сар шуд, аммо мо ҳеҷ натавонистем бо Зафар суҳбат намоем. бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби тӯҳфаҳои кафолатнок аз Имон Интернешнал гардед. ассалом ҳамсоя. телевизори нав хардед ҳамсояҷон? не нахаридам. ин ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз Имон Интернешнал. муборак шавад. салом алейкум. салом ҳамсоя. ва алейкум ассалом. сафаро бахайр. мо аз Имон Интернешнал роҳат бурд кардем. мегӯяд ки бурд кардем. о аз 1000 нафар як нафар бурд мекунаду шумо ду ҳамсоя. не ин тӯҳфаҳоро нафароне мегиранд ки дар Имон Интернешнл депозит кушоданд ё ин ки маблағ интиқол намуданд. кани дурусттар фаҳмоед? ман ҳозир ба шумо нақ закак мефаҳмонам. то 1 ноябр дар иқдоми тӯҳфаи сазовор ширкат кунед. пасандози олиҳаро бо фоизҳои мувофиқ кушоед ва ё пулҳоятонро аз Русия тариқи Имон Интернешнл гиред. тӯҳфаҳои арзишманд ва роҳат ба Анталияро ба даст доред. муфассал бо рақами 1122 ва ё дар сомонаи www.imon.tj. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. аки Зафар кати мо на ин қадру дароз вақт шиносем, неким дар ҳамаи байни кӯтоҳ якчанд моҳ ки мо ҳамкорӣ мекунем хеле ҷурай наздик шудем. яъне чӣ гуна хислат доранд, чӣ гуна муносибат доранд бо дӯстону ҳамкорону наздиконашон, ин чизро ҳам мушоҳида кардед? акаи Зафар беҳад одами мефаҳмидагӣ, ҳам дар кор, ҳам дар зиндагӣ, ягон дастгирӣ карданда, ягон поддержка кардан гуфти хумо обычным языком, беҳад одами мефаҳмидагӣ, баъд дилсӯз беҳад. корба ҳамчун ранги дигар одамо талаб мекунад. То што по работе, то по работе. дигараш ба ягон камбудӣ инсона ҳоли нисбати худам, нисбати ягон муносибати байни ҳамкорию ҷурагӣ ягон камбудиша надидам. Зафар ҳамкорӣ ва дӯстӣ кардан хушоям аст. беҳад осон аст. беҳад осон аст. ҷанг намекунанд, сахт намегиранд, яъне гапи дағал намегӯянд. Не, ман нисбати худам ягон чӣ нафаҳмидам. баъд нисбати дигар ҳамкорона ман ҳамчунин нафаҳмидам. мебинам имрӯз ташвишҳо хеле ҳам зиёд аст. каме дар бораи ин ташвишҳо мегуфтед. Зафар чӣ саҳм дорад дар ин кор? мо яке аз организаторҳои калони ин консерти дастаи аз Русия, яъне Хор Турецкова, ҳозир тайёрӣ дида истодаем. насиб бошад пага бегонӣ консерт соатҳои 8 ташкил мешавад дар майдони 80-солагии Москва.
سروди مشهوری که از رپرتوار ظفر در زبان شما عین خود میچرخد زمزمه کرده میتوانید؟ بله. امشب هوا بارانیست، در دل غمی پنهانیست، فردا نمیدانم آید نه آید و امشب هوا بارانیست، بارانیست. соат аллакай 3 шаб шуда тамоми сокинони шаҳр масти хоб буданд, вале мо журналистони сомонаи оила ҳамоно Зафар Абдуалимовро пайгирӣ менамудем. тибқи маълумотҳои ба дастамо расида, Зафар барои пешвоз гирифтани гурӯҳи овозадори Хортурецкава ба фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе рафтааст. фурсатро аз даст додан нахоста роҳи фурудгоҳро пеш гирифтем. дар шӯълаи чароғҳои фурӯзони фурудгоҳ баръало дида мешуд ки чӣ тавр Зафар Абдуалимов ҳамроҳи роҳбари гурӯҳи овозадори Хортурецкава аз толори қабул ва гусели меҳмонон берун мешавад. Мы приветствуем жителей Душанбе. Доброе утро. ду ҳунарманд бо ҳам хеле гарму ҷӯшон суҳбат доштанд. мо ба гуфтугӯи онҳо халал расондан нахоста пинҳонӣ ин ду ситораро таъқиб намудем. пас аз чанд лаҳза сарояндагони дигари гурӯҳ низ бо борҷомаҳои худ қаторак шуда аз фурудгоҳ берун омаданд. мо ҳам аз дунболи ин корвони мошинҳои гаронбаҳо ки ба самти меҳмонхонаи Серена равон буданд ба роҳ афтода ноаён онҳоро пайгирӣ намудем. дар меҳмонхонаи Сирена низ барои бу Зафар суҳбату рустан фурсат даст намедод. Зафар пай бурда буд ки мо ӯро таъқиб карда истодаем, вале бо ишора фаҳмонд ки ҳоло вақташ танг асту имконияти бо ҳам гап заданро надорад. имрӯз ҳам шаб шуд ва мо боз ноумед ба хона баргаштем. фаҳмидем ки Зафар ҳамроҳи ин гурӯҳи овозадор ба самти радиои ҳамсадо расипоранд. онҳоро таъқиб карда ба радио омадем. 1 соати дароз интизор будем ки қаҳрамонамонро ба гап дароварда ҳамроҳаш суҳбат меороем, вале аз лайф радио занг зада тамоми нақшаҳои моро барбод доданд. Зафар ҳозир расида меоям гуфта меҳмононро ба мошин шинонд ва ба он ҷо равон гаштанд. баъди интизориҳои зиёд ба мо маълум гашт ки Зафар боз ба майдони 800-солагӣ меравад. тамошобинони азиз, тавре ки шумо дар навор дида истодаед соат аллакай 7 бегоҳ бошад ҳам Зафар Абдуалимов чунон серкор аст ки ҳатто вақти сархорӣ надорад. маҷбур шудем ки аз ёрдамчиаш тахминабону оиди Зафар ва корҳои ба зиммадоштааш пурсон шавем. тахмина аз субҳ то ҳозир мо аз паси Зафар Абдуалимов медавем ва фурсат намеёбад ки саломамонро алай гирад. ҳатто шумо ба мо фаҳмонда метавонед ки мо Зафарро чӣ гуна ба қаб кунем ва ба саволҳои худ посух гирем? ба қаб баъд аз пешниҳоди консерт метавонед кардан. яъне консерт анҷом меёбад баъд аз он. ҳозир беҳад корамон зиёд хаста аст ва фикр кунам баъд аз консерт ҳам хобаш мебарад, бо суолҳои мо беҷавоб мемонад. ба сараш хонашон меред. хонашон меравем. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, худ шоҳид ҳастед ки Зафар Абдуалимов айни ҳол чӣ хел ташвишаш ниҳоят зиёд аст ва фурсат намеёбад ки саломи моро ҳатто алай гирад. биёед якҷоя боз пайгирӣ мекунем ки Зафар боз банди чӣ корҳо аст. рафтем. консерт шурӯъ шуд. дар як дам саҳни майдон чунон серодам гашт ки гӯё замин кафида одам баромада бошад. Добро пожаловать. Здравствуй, Душанбе. Впервые в Душанбе, в Таджикистане. Давайте пошумим, поаплодируем.
мой хороший. Молодежь с нами, это здорово. Спасибо, что привели детей. Слышишь, из-под копыт, из-под копыт, вспоминать об огнях пожар. мехостем баъди анҷоми барнома бо Зафар Абдуалимов суҳбат ороем, вале консерт 5 соат тӯл кашид ва қаҳрамонамон хастагиро баҳона карда ваъда дод ки ягон рӯзи дигар бо мо мулоқот меорояд. Аз байн 2 рӯз гузашт ва мо боз ба ҷои кори Зафар Абдуалимов омадем. Билохира баъди қариб 1 соати интизорӣ Зафар ба коргоҳаш омад ва мо қадам ба қадам аз пайси ӯ вориди утоқи корияш гаштем. Акнун Зафар ба чангамон афтид. Ин дафъа мо ӯро ба ҳоли худаш нагузошта ба тамоми саволҳоямон ҷавоб мегирем. тамошобинони азиз, барномаи мо қадам ба қадам унвон дошта аз рӯзгори кулли шинохтатарин ҳунармандони кишвар, ҳунарпешагон, блогерон ва маъруфтарин чеҳраҳое ки дар соҳаи шоу-бизнес аллагай саҳми беандоза доранд қисса хоҳад кард. бо барномаи қадам ба қадам метавонед аз рӯзгори пасипардагии кулли ҳунармандон ба кулли огаҳӣ пайдо кунед. бо барномаи қадам ба қадам аз қадамҳои кулли ситораҳои шинохтаи кишвар огоҳ бошед. тамошобинони азиз, мо имрӯз хеле хушбахт ҳастем, чунки мо як ҳафтаи дароз аз паси Зафар Абдуалимов мегаштем, ҷустуҷӯ мекардем ки ӯро пайдо кунем ва билохира ӯро дар коргоҳи худ пайдо кардем. Агар Зафарҷон вақти қимати худро дар як надоред, чанд соли мо ба посух мегуфтед? Акай Зафарҷон, барномаи мо қадам ба қадам унвон дошт. мо як ҳафтаи дароз аз паси шумо, аз паси корҳои ҷуддии шумо дар пей ҷустуҷӯ будем ва медидем ки шумо чӣ қадар медавед, меҷаҳед ва баҳри эҷоду баҳри ҳамин тақвият бахшидани ҳунари худ кӯшиш ба харҷ медиҳед. аҳсан мегӯем. вале имрӯз мебинам ки шумо дар коргоҳи худ қарор доред, каме коргоҳатон сабук аст ва хостем ба чанд соли мо посух биёед. омодаед? омода ҳастам. шуморо як ҷавони бо маҳорат, пур энержия ва чусту чолок дарёфтем. ором намешинед ва ҳамеша пайи дарёфти як чизи нав ҳастед. ҳамин даводаву ҳамин ҷаҳидану ҳамин эҷоду тарона чӣ нерӯ мебахшад ба шумо? албатта ки ин як эҳсосоте ки ту дар ҷомеа дар кор ҳастӣ. ин як эҳсосот медиҳад ба ман ки ман кори гӯем барои пешрафти ҷомеа як саҳми худро мегузорам. албатта барои ҳамин дар ҷои худ қарор намешинем, пеш бурдан дар корро ва боз як чиз дигар ҳам ҳаст ки агар мо накунем ки мекунам. дуруст аст, вале мо ҳамин як ҳафтае ки фақат пайи ҷустуҷӯи шумо будем, гаштем, қадам ба қадами шуморо назорат кардем, рости гап бисёр даву тоз мекардед, бисёр мақсад ки ҳунари худро сарф мекардед пайи як чизи нав эҷод кардан. шумо наметарсед ки хаста мешаведу ки ба ягон беморӣ гирифтор мешавед? не, акнун агар гирифтор шавад одамам беҳамнам гирифтор мешавад ба беморӣ. хаста шудам аз чӣ, аз бекорӣ хаста шавад. яъне ки аз ин корҳо одам хастагӣ намебинад. шавқу завқи истеъдод. яъне ки боз ман мефаҳмонам, агар ба шахс, ба инсон кораш ба таби дилаш бошад, ягон рӯзаш ҳамчун кор намегузарад ва ҳамчун гӯем як чизе монеа намешавад. бале, гӯем ки хастагиро намефаҳмӣ, хастагиро намебинӣ, агар ки кори ба худат мақбул бошад, яъне ки писанд бошад. дӯстонатон мегӯянд ки бо Зафар кор кардан осон аст, чунки ӯ маслиҳатгари хуб аст ва касбашро аз ҳама тамоми нозикиаш бохабар аст. дуруст гуфтам ё танҳо сифати хушхоли буд? кадом дӯстон набуд? албатта тахминабону ва чанд ҳунарманде ки мо дар бораи шумо пурсон шудем. шояд ман намедонам, ман сифати худро худам ба шумо гуфта наметавонам ки чӣ корам хуб аст, чӣ корам нохуб аст. лек албатта ки кӯшиш мекунам ки агар ба назди ман бо гӯем ки бо ягон муроҷиат мекунам бо ягон кори худ, албатта маслиҳати худро медиҳам, албатта аз дастам ояд гӯем кӯшиш мекунам ки чӣ қадар метавонам
ёрдам расонам. мактаби хешро бунёд кардед. Аз мактаби Зафар Абдуалимов имрӯзҳо чандҳо шогирд об хӯрдан ва дар куҷоҳо ҷой гирифтан, чӣ ҷоизаҳоро ишғол кардан, ҳаминро мехоҳам шарҳ диҳед. Хоб агар дар умум гирем дар аз миёни чанд сол, яъне ки соли 2017, 18, 20 ва то ба имрӯз нафароне ки дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карданд аз дасти ман гузаштагиҳо як таги 20 чанд нафар аст ки ба озмунҳои гуногуни ҳам ҷумҳуриявӣ ҳам байналмилалӣ рафта ва ҷои сазовор гирифтаанд, ҷои аввал ишғол намуданд. Дар телевизионе гӯем ки Мир 24 озмуни Вавезголас агар донед дар он ҷо аз 4 сезон, яъне ки 4 соле ки мо иштирок мекунем, аз 4 сол 3 сол мо ҷойҳои аввалро ишғол намудем омадем. Ва имрӯз имсол панҷум соли гӯем ин озмун аст ва албатта омодагӣ мебинем ва ба шунавандагону тамошобинонам як гӯем ки муроҷиатам аст ки агар ки фарзанди боистеъдод дошта бошанд, ин ки ягон нафаре ки маро дида истодааст мехоҳад сароидан, яъне ки дар озмунҳои байналмилалӣ ва дохилӣ ҷумҳуриявӣ марҳамат ба хоб рақамои худро мегузорам, ба ин рақамҳо занг занам, албатта ки дар инстаграм мо омода шаванд ва дар он ҷо ҳама гӯем ки хабарҳоро аз якум даст мефаҳманд. тамошобини мо аллакай мушоҳида карданд ки шумо дар чандин озмунҳои байналмилалӣ ҳакамон низ будед ва миёни чеҳраҳои маъруфи саршиноси ҷаҳонӣ менишастед ва дар қатори онҳо баҳо мегузоштед. каме дар бораи ҳакамон будани худ қисса мекард. хуб, дар аз ҳакамон дар кадом озмун? албатта якчанд озмунҳо буданд. Агар ки дар Вавезголас гӯем, гӯем ки ин шарти озмун аст ки ман аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин давлат гӯем ки ҳамчун дар Москав ҳамчун намояндаи Тоҷикистон, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳакамон мешудам. Агар ки ҳакамониамро дар Asia Got Talent гӯед, ин буд як муддате ки дар дуюм даври Asia Got Talent ҳамчун ҳакамон дар шаҳри Алмато ин озмун мегузашт ва дар он ҷо хуб таклиф карданд, таклифашонро рад накарданд, рафтам. Албатта ки кори осон нест, кори бениҳоят душвор аст. Аз чӣ сабаб? Сабабҳо зиёд ҳастанд. Дар он ҷо ҳар як иштирокчӣ ба ту бо чашми умед менигарад ки ту хоб як баҳои арзанда медиҳӣ ё ин ки ягон сухани арзанда мегӯӣ. Лек озмун аст. Аз ҳамин сабаб нафаре ҳаст ки хубтар баромад мекунад, нафаре ҳаст ки каме бо хатобиҳо. Аз ҳамин сабаб ба ман шахсан қин буд. Ин кор бениҳоят душвор аст. хориҷиён бештар кадом жанри мусиқиро хуш доранд? Албатта манзури ман мусиқии тоҷикиро дар назар дорам. Чӣ намуд мусиқӣ, кадом жанр писанди онҳо ҳаст ва дӯст медоранд? Аз мусиқаи тоҷикӣ ба хориҷиё, яъне ки ба хориҷиё ҳаст нафароне ки ба ҷумҳурии худамон сафар мекунанд. Дар ҷумҳурии мо албатта ки ҳамон мусиқие ки халқӣ бошад, яъне ки халқӣ каме омехта бо гӯем ки жанрҳои муосир. Дар вақте ки суруд чунин тартиб дошта бошад, ба онҳо 200% маъқул мешавад. Фарҳанги тоҷик ин як фарҳанги бой аст. Дар ҳақиқат назар ба ман намехоҳам дигар давлатҳоро яъне ки гӯям ки онҳо фарҳанги нохуб доранд, не. Лек аз мо каме бошад бойтар аст фарҳанги тоҷик. Лек мо то ҳол ба ҳамон тамошобине ки дар хориҷа ҳаст, мо то ҳол бо тарзи пурра инро расонида натавониста истодаем. Аз ҳамин сабаб кор кардам дар кор ки фарҳанги худро ба давлатҳои дигар паҳн кардам дар кор. Дар кадом давр мо паҳн карда метавонем?
шунавандаи гӯем хориҷӣ, шунавандаи хоб рус, қазоқ, дигар онҳо зиёдтар сурудҳои муосирро гӯш мекунанд дар давлатҳои худ. Яъне ки агар ки мо фарҳанги тоҷикро бо забони муосир тавонем пешниҳод кардан, дар он дам фарҳанги мо яке аз пешрафтатаринҳо мешавад дар ҷаҳон. аз ғолибияти шогирдони худ, онҳое ки дастпарвари шумо ҳастанд ва аз ин мактаб об хӯрданд ва вақте мебинед ки дар конкурсҳои ҷаҳонӣ ғолиб меоянд, шояд фараҳ шодӣ дар дили шумо афзун мешавад, хурсанд мешавед? Яъне хабар гӯш мегирам. Албатта ки ман хурсанд мешавам. Аз чӣ сабаб меҳнат мекунӣ дар тӯли чанд моҳ, гӯем ки тайёр мекунӣ, шабро шаб нагуфта, рӯзро рӯз нагуфта, аз кори худ монда, ҳатто аз хӯрок монда. росташ бигӯед, мактабро бо баҳои чанд хондед ва аз дарсҳо мегурехтед ё ки не? буд мегурехтам, аз дарс мегурехтам. Хоб чӣ мерафтам? Хоб кор мерафтам. Ман аз синни аз синфи даҳӣ аллакай ман кор мекардам. аз ҳамин сабаб каме мегурехтам, ба кор мерафтам ба ансамбли эстади гулшан. хоб аз бо баҳои дуям буд. Ман фикр дорам ки ман як муаллимам ҳаст, то ба имрӯз мо ҳамкории зич дорем. Вай муаллимам фақат мегуфт Зафар мобайн надорад, ё баҳои аъло мегирад, ё баҳои ду. ё баҳои аъло мегирад, ё баҳои ду. Аз чӣ сабаб? Аз сабаби ки ё тайёр кардам аъло мегиранд, ё ин ки тайёр намекунам умуман баҳои ду мегиранд. чун хабар ёфтем ки ҳангоми мактабхонӣ бисёр як йигити зебову хушпайванд будед ва боварӣ надорам ки як ҷавони зебо чандин духтаронро дилашро ба худ моил карда бошад. албатта чандин нафарон ошиқи шумо буданд, ишқварзӣ ҳам мекардед? Хуб, одам ҳастам мисли шумо. Албатта ки ишқ ин як эҳсосотест ки одамро одам мекунад. ва гӯем ки аз синни фикр дорам 5 ё 6 солагиам аллакай ман одам ҳастам. Яъне ки бо ишқшинос ҳастам. Ман ошиқи як духтаре будам дар ин синни сол ки дар ҳақиқат ман худро бе ӯ тасаввур карда наметавонистам. каме ҳам бошад аз ман синни солаш зиёд буду. Хоб ин як кӯдаки буд, лекин фақат набед ки ба муаллимаи худ ошиқ шуд. Фақат набед ки ба муаллимаи худ ошиқ шуд. Не, лек қариб. чун Хурмуроди Сиддиқ яке аз ҳунармандони соҳаи ҳар ҷо ханда гуфта буданд ки ман дар хурдсолиям ба муаллимаи худ ошиқ будам ва гуфти шумо ҳамин хел набошад? Қариб. Лек хоб одамро ишқ одам мекунад. ташаккури зиёд. саволи дигар аст. мақсаду мароми имрӯзу фардои худ баҳри тамошобини мо гуфта метавонед ки боз чӣ мақсадҳо, чӣ маромҳо назди худ гузоштед ва мехоҳед ки боз як интрига дар шоу-бизнеси тоҷик кунед? дар ҳақиқат дар соҳаи санъат бояд каме ҳам бошад, интрига бошад. барои ҳамин чиз ман то ба охир нақшаи худро гуфта наметавонам, лекин нақша ҳамин аст ки боз ҳам дар ҷой нанишаста пеш рафтан кор кардан. Яъне ки чӣ қадар метавонам обуд кунам, чӣ қадар метавонам саҳми худро дар гӯем ки соҳаи санъат гузорам, санъати тоҷик гузорам. чун мо шоҳид будем ва қадам ба қадам назорат мекардем ки шумо ҳунармандони машҳури хориҷиро ба Тоҷикистон овардед ва консерти калонро баргузор кардед. ва имрӯз бисёр саволҳо ба ман шуд ки ҳатман ба шумо расонам. мухлисони шумо мехоҳанд ки манеҷаи сангинро ба Тоҷикистон даъват кунед ва боз ҳам як консерти калону бошукӯҳ тақдими мухлисон гардад. шумо чӣ мегӯед? хоб чӣ мегӯям, манеҷаи сангин дар ҳақиқат каме ӯро гӯем ба ҳоли худ гузоштан дар кор. Ӯ нав аз стресси калон баромадааст.
аз баромади дар Евровидение озмуни гӯем ки бо нувустарини ҷаҳонӣ аст. Мадина Ақназарова, ҳунарманди машҳури тоҷик, мегӯяд ки Зафар бо ман дуэт намесарояд. Ҳатто пешниҳод то имрӯз накардааст. Чаро? Не, дар умум ман ҳам пешниҳод карда будам, якчанд суруде буд ки бо Мадинаам рад накарда буд. Дар ҳақиқат лекин ин суханҳо дар суруд тайёр аст аллакай. Гӯем ки ҳама чизаш омода аст, лек ин гап дар гап монд, ин кор дар гап монд. Яъне ки кори ман зиёд буд, кори Мадина зиёд буд, бо ӯ бо равияи худ, ман бо равияи худ. ҷавонони зиёд мегӯянд ки суруди ошиқиро хонад танҳо Зафар Абдуалимов хонад. Яъне ҳар чизе ки месарояд зуд ба дили анамон ошиқоне ки дар ишқ сӯхтаанд ҷой мешавад. Метавонед ки аз репертуари сурудҳои худ як замзамаи зинда ба тамошобини мо тақдим кунед. тамошобинони азиз, ин буд барномаи қадам ба қадам бо яке аз чеҳраҳои шинохтаи кишвар Зафар Абдуалимов. Ва худтон аллакай пай бурдед ки Зафар чӣ сир дошт, чӣ асрор дошт ва ҳар чизе ки буд мо дар барнома ба шумо қисса кардем. таманиёти худро баҳри тамошобини мо мегуфтед ва бо ҳамин барномаро ҳусни анҷом мебахшидед. хушбахтӣ, сарбаландӣ, хонаободӣ ва барои кор албатта орзу мекунед. ва биёед тамошобинони азиз, дар фарҷоми барнома суруди тунестиро аз забони Зафар Абдуалимов мешунавем ва бо ҳамин барномаро хайру хуш мекунем. бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби тӯҳфаҳои кафолатнок аз Имон Интернешнл гардед. Ассалом ҳамсоя. Телевизори нав харидед ҳамсояҷон? Не, нахаридам. ин ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз Имон Интернешнл. муборак шавад. Муборак шавад. салом алейкум. салом ҳамсоя. ва алейкум ассалом. сафаро бахайр. ҳа, мо аз Имон Интернешнл роҳат бурд кардем. мегӯяд ки бурд кардем. о аз 1000 нафар як нафар бурд мекунаду шумо ду ҳамсоя. Не, ин тӯҳфаҳоро нафароне мегиранд ки дар Имон Интернешнл депозит кушоданд ё ин ки маблағ интиқол намуданд. кане дурусттар фаҳмед? ман ҳозир ба шумо нақш закак мефаҳмонам. то 1 ноябр дар иқдоми тӯҳфаи сазовор ширкат кунед. пасандози олиҳаро бо фоизҳои мувофиқ кушоед ва ё пулҳоятонро аз Русия тариқи Имон Интернешнл гиред. тӯҳфаҳои арзишманд ва роҳхат ба Анталияро ба даст доред. муфассал бо рақами 1122 ва ё дар сомонаи www.imon.tj. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо.